салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Neka. Хеле ки медонед дар ин канал ҳаққи видеои интересни ҳамо подборка мекунем, дар шумо нишон медиҳем ва имрӯз бошад ҳамо видеое ки агар камера намебуд шумо намедид, ҳамхали видеора қисми душабро овардем, точнее қисми сеша дар ин канал бисёр ҳамхали видеоро нишон медиҳем ва ҳозир бошад тамошо кунем. Масалан инами видеое ки ҳозир шумо дидестен, инами вертолёт қатӣ ба фикрем ки арчаи солинавия рост кардеста будан, мутаассифона вертолёт аварияда меғалта. Хай нахтон бинед чӣ хали мешава. Бардорон аз ин маятаи дига ҳамхали дина видео да шумо нишон дода будем, худтон тамошо кунед тамом без комментария. беҳуда намегӯянд ки саросямагӣ ин амали шайтон аст. бардори азиз, фарқ надорад ки чанд қадар шумо доноен ё ки мехоҳем қонуни физикаро абқадид кунед. Агар абқадид карданиам шиден, байни хеле ҳодисаҳо уже тайёритона бинед. ман бовар дорам ки ҳамин извержение вулкана ягон татун айпеш дагӣ нестен, фақат дар кино. Ина реалниш кадоме гирифта дар телефон съёмка карда марама тамошо кунед. бардори азиз, ягон бошидагие ки ҳамин шамоли сахта шуморо баро шуда бошад, яъне шамол то дараҷае ки 40-45 метр сония бошад. Агар шудагӣ набошад, хотя бы видеошо тамошо кунед. Дар инҷа видео шамол сахта, мисол 45 метр секунд вазидестай ва ин қувваташ мерасад ки одама тела бития. Ja, daar gaat hij. Oh. Ja, oh, daar gaat hij. Oh. Oh. кадоме агар мисол дар автобус росто истодан қати розӣ набошен, гӯян ки хеле нитой некультурнай. Ина тамошо кунед, одамо дар дигар давлатҳо на танҳо дар дохили автобус, балки дар беруни он низ росто меистанд. шахсони моҳиқаб, агар дар моҳиқабитон ягон мушкилӣ дошта бошад, аз инаи парранда ёд гирен. Пасхалкаро хит кардед, на? Yes, there he goes. And he takes the bread. Oh, what a clever bird. There he puts it in and he waits.
ин видеое ки ҳозир мебинем метавонед ки такрор ба такрор тамошо кунед бе ниҳоят видеоҳои форам ҳастанд бе ягон таърифи зиёд худтон бинед барое ки хеле трюкҳоро на ҳар кас метавонад. Nice. тамошобинони гиромӣ мутаассифона видео чанқе ки интереси набоша дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. агар дар шумо маъқул шуда бошад дар тинке бо лайкотон ва ҳатман дар комментария фикр қидотона нависен ва агар аз конкурси мо хабар надошта бошен марҳамат ба канали SM Шарипов дар омода хабардор шавем ва ҳозир мо камакак дар бораш гап мезанам. конкурс гузарондастем. дар конкурс сета мошина сечка Opel ва Daewoo 10 телефони А50 ва як квадрокоптер. тамошобинони гиромӣ билетиш 590 рубля. ина WhatsApp, ина мисол карта Сбербанк. марҳамат кадоме агар хоҳишманди иштирок кардан дар ин бозӣ дошта бошад марҳамат 590 рубл як билеташ. пока вақт дорен билетҳо ҳам ҳаст дроен мисол иштирок кунед. то видеои нада дар паноҳи худо бошед. хайр.